маҷмӯаи фарҳангии фароғатии Кохи Наврӯз бо усули меъмории миллӣ сохта шуда дар ҷаҳон бемисл аст. Кохи Наврӯз аз 12 толор иборат аст. 29 намуд сангҳои нимқимат бо вазни 52 000 кило истифода бурдагӣ ҳастем. Маҷмӯа аз 5 ошёна иборат буда, наздики 40 000 метри мураббаъ кори дастии ҳунармандони тоҷик мебошад. Дар толори зарандуд рамзи 16 стун мебошад. Ин рақами тақдирсоз мебошад барои мардуми тоҷик. маҷмӯаи Кохи Наврӯзи шаҳри Душанбе, ки ба феҳристи 8 мӯъҷизаи Созмони ҳамкории Шанхай шомил гардидааст, яке аз шоҳкориҳои замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Сайёҳони дохилию хориҷӣ, ки ба шаҳри Душанбе ташриф меоранд, ҳатман аз ин макон дидан менамоянд ва бо санъати нотакрори миллати тоҷик шинос мегарданд.